ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров канали Юристи Ҷей. Бародарони азиз, мо тӯли 4 рӯз аст ки видеоҳои нав пешкаши шумо нагардондем ва бародаро бисёр ба мо муроҷиат карданд ки чӣ ба видеоҳои нав нашидестай. Мутаассифона мо камтар ба корҳои шахсии худмон банд будем, ба ҳамин хотир натонистем ки дар ин қадар рӯз ягон видео пешкаш бигардонем. Вале хушбахтона боз имрӯз шукронаи Худованд ба тани солим ва сиҳату саломат дар пеши камера нишаставу ба шумо навори нав пешкаш мегардонем. Айни ҳол мо имрӯз як мавзӯи муҳимеро дар атрофаш сухан мегем, яъне дар мавзӯе ки мардум бисёр савол пешниҳод мекунанд ки оё ба воситаи дигар давлатҳо аз Тоҷикистон ба Россия рафта мешавад ё аз Россия ба воситаи дигар давлатҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омада мешавад ё ин ки не. Русзабонҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд дар мондагиянд ва одамоне ки шаҳрвандии Федератсияи Россияро доранд ё шахсое ки двойное гражданство доранд ё шахсое ки ҳуҷҷати вид на жительство доранд. Ана ҳамин шахсиятҳо метавонанд дар рейсҳои чартерӣ ба Федератсияи Россия сафар кунанд ва боз як роҳи осони сафар кардан ба Россия ҳамин шахсиятҳое ки мо номбар кардем ба воситаи Дубай ва давлати Турсия мебошад. Яъне ки шахсиятҳое ки мо номбар кардем метавонанд ба Дубай парвоз кунанд аз Тоҷикистон ва аз Дубай ба Федератсияи Россия дохил шаванд ё ки аз Тоҷикистон ба Турсия парвоз мекунанд, баъд аз Турсия ба Федератсияи Россия дохил мешаванд. Лекин дар инҷа мо ҳамин шахсоеро ки номбар кардем танҳо ҳамин шахсиятҳо метавонанд. Агар шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон дошта бошанд ва шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бошанд, мутаассифона ба рейсҳои чартерӣ ё ки бо воситаи дигар давлатҳо ба Федератсияи Россия парвоз карда наметавонанд то айни ҳоле ки рейсҳои мунтазам кушода нашаванд. Ва боз аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба воситаи дигар давлатҳо оё омада мешавад ё ин ки не, ҳозир бо дар ин мавзӯъ суҳбат мекунем, мефаҳмонем. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай. Айном юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. Шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар Федератсияи Россия қарор доранд танҳо метавонанд ба рейсҳои чартерие ки муқаррар кардагиянд бо ширкати Somon Air аз Москва ба Душанбе танҳо метавонанд ба ана ҳамин рейсҳо дохили Тоҷикистон шаванд. Вале дар инҷа савол ба миён меояд ки чаро аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Дубай рафта мешавад, баъд ба Россия мешававу аз Россия ба Дубай ва баъд аз Дубай ба Тоҷикистон омадан намешавад. ҳозир мо сабаб шуда шумо мегем. вақте ки парвозҳо кушода мешавад, мисол мегирем байни Дубай ва Россия. Дар инҷа танҳо парвозҳо байни шаҳрвандои дохилии ҳамин ду кишвар кушода шудагиаст. Вале мутаассифона намешавад ки шаҳрванди тоҷик агар дар Россия қарор дошта боша, вай ба Дубай парвоз кунад ва баъдан аз Дубай ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Баъзан нафарон дигар қайд мекунанд ки чандин нафаро бо воситаи давлатҳои сеюм, яъне ки бо воситаи дигар давлатҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ буданд, вале мутаассифона вайҳоро бозгардонданд, яъне ки абрат нароишон кардану ҷаримашон карданд. Ва боз нафарои қайд мекунанд ки мо ба воситаи номи ягон давлата мегиранд, ба воситаи ӯ давлат вориди Тоҷикистон шудем. Бародарони азиз, як бори дига ба шумо хотиррасон мекунам ки ин чиз аз рӯи қонун, аз рӯи чорчӯбаи қонун нестай. Ба ҳамин хотир риск накунем ки мабодои агар шумо ба Турсия рафтен ё ки мисол мегирем ба Дубай рафтен ё ки ҳозир ба Узбекистон ҳам кушода шудагиаи Тоҷикистон ё ки шумо ба Узбекистон бирен баъд фикри бозгашт ба ватана кунен, дар инҷа мумкин ҳастай ки шуморо иҷозат натиҳанд. Ба ҳамин хотир риск накунен,
این خیلی زیادتر از خود نکنین. و از جمهوری تاجیکستان ما در اول فهموندیم که کیها واردی روسیه شده میتونن و چرز دبی و ترکیه هم نیز انمو شخصیت ها میتونن واردی روسیه شوند. برادران عزیز، امیدواریم که خوب از فهماندگی ما فهمیدین و خواهش میکنم که در این موضوع دیگر سوال نشود، چون که هر معلوماتی که بود ما به شما پیشکش گردانیدیم. از این زیاد در این مورد معلومات نیست. برنامه را به انجام رسونیم. در کانال یوریست جی حتما ابونه شدن فراموش نمیکنیم. الله همه ما و شما را نگهبان باشه.